дар шаҳри Хуҷанд дар як рӯз ду озмунро ҷамъбаст карданд: Дастархонороӣ ва Чакомаи гесӯ. Дар озмуни Дастархонороӣ аз 22 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд бошандагон иштирок намуда дастархони идона ташкил карданд. Ҳар як маҳаллҳои Хуҷанд намунаи хӯроку анвои хӯрдании худро бо санъату маҳорати хоса ба маърази тамошо гузоштанд. Озмуни мазкур дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 декабри соли 2018 ва қарорҳои раиси шаҳри Хуҷанд ва раиси вилояти Суғ ҳама сола баргузор мегардад, ки ҳадафи он сарфакорона ва моҳиронаву ҳунармандона оростани дастархон дар тӯю маъракаҳо маҳсуб мешавад. Масалан мана аз орду шир яке аз шартҳои озмун ҳисоб меравад. мо дар асоси ҳамон якчанд намудҳо аз орд, аз шир ва дигар маҳсулоти ватанӣ хӯришҳо инчунин аз маҳсулоти ватанӣ тайёр кардем. Чунки ватани мо хеле бой аст аз ҳамин ин чизҳое ки мо дар Тоҷикистон дорем барои саломатӣ хеле муфид аст. Аз инҳо хӯришҳо ва хӯрокҳои болозат тайёр кардан мумкин аст. Маҳаллаи Чашмаи Арзана барои иштирок дар озмуни Дастархонороӣ фаъол занҳоро ҷалб намуданд. Онҳо тарзи сарфакорона пешниҳоди таоми миллии тоҷиконро дар озмун ҷонибдорӣ карданд. Дастархони ин маҳалла нисбат ба дигар маҳаллҳои шаҳри Хуҷанд бо пешниҳоди ғайриоддии миллии худ фарқ дошт, зеро маҳсулоти гузошташуда ба дастархон истеҳсоли ватанӣ буд. Аз шир авқоти ширгурунҷ ки аз қадим мулаём ин ба мо маълум аст, тунукча ва даҳам бо шӯрбо хӯрдан мумкин. ин ҳам хӯроки қадима ҳам ҳозира. боз дар инҷо тушбера, манту, намудҳои ширнивориҳо ки аз таркибаш аз асалу аз шир аст тайёр намудем. боз мана аз меваҷото, мавиз, чормағз, бодом, ин ҳам ки ба ҳамин саломатии мардум бештар ба кӯдакон хусусан занҳо умуман занҳои кӯдакдор тавсия карда мешавад. ин чизҳоро мо муаррифӣ намудем ки бештар ба ҳамин гуна маҳсулотҳо одамон барои таъмин намудани организми худашон ҳамин чизҳоро бештар талқин намудем. чунки бигузор халқ ба истеҳсоли ватанӣ рӯй оварад. чунки мо бисёр ҳам табиати бою зебо ва рангин дорем ки меваҷоту ҳосили вай ба мо хеле муфид аст. ҳайати ҳакамон баъди аз назаргузаронӣ ғолибонро муайян намуданд. доварони озмун бештар ба сарфакоронаю моҳирона оростани дастархон, зебо, хушоянд, дилписанд будани он бо риояи анъанаҳои суннатӣ ва таомҳои миллӣ баҳогузорӣ намуда маҳз камхарҷии онро ба инобат гирифтанд. мақоми аввалро маҳаллаи Сирдарё, ҷойи дуюмро мактаби санъати рақами 4 ва зинаи сеюмро маҳаллаи Навбаҳори шаҳр соҳиб гардиданд. ба маҳаллҳои фаъоли шаҳр сипосномаи раиси шаҳри Хуҷанд тақдим карда шуд. акнун барандаи мақоми аввали озмуни шаҳрӣ, яъне маҳаллаи Сирдарё, дар даври вилоятии озмуни Дастархонороӣ иштирок хоҳад намуд. баъди ҷамъбасти озмуни Дастархонороӣ фестивали Чакомаи гесӯ ба кори худ шурӯъ кард. мақсади фестивал баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллӣ, суррату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли анвои гуногуни матоъҳои миллӣ аз қабили атласу шоҳӣ, чакану алоча, гулдасту чит тоқӣ ба ҳисоб меравад. фестивали мазкур аз 4 номинатсия иборат буд, ки дар он наздик 60 нафар духтарону наврасони мӯйдароз иштирок намуданд. ин духтарон донишҷӯ мебошанд. онҳо барои иштирок ба озмуни Чакомаи гесӯ омодагии ҷиддӣ диданд. барои нигоҳубини моям бисёр ин қадар душвор нест, чун модарам ба ман хеле ёрӣ мерасонад. бо шампун мешавам ва инчунин зуд аз қатиқ ва дигар равғанҳои фоиданок барои мо истифода мебарам. мӯйи дарози Шукрона 1 метру 58 сантиметр аст. барои шустани мӯйи сараш ба вай модараш кӯмак мекунад. дар акси ҳол дар танҳоӣ мустақилона наметавонад мӯйи сарашро шояд, чунки вазнин ва хеле дароз мебошад. дарозии мӯйи Шаҳноза Қурбонзода бошад нисбат ба мӯйи Шукрона 10 сантиметр кӯтоҳтар аст, яъне 1 метру 45 сантиметр мебошад. дарозии мӯйи ман 1.45 сантиметр мебошад ки ин боиси ифтихори ман аст.
این درازی اصلا از اولادان ما از اولاد ما نیز ماندگی هست که من هم نیز موی خودم را دراز کردم. خواهردانم و مادر من نیز خیلی موهاشون دراز است. фестивал аз рӯи се бахш гесӯдарозтарини ороиш ва мӯйбофии муосир сурат гирифта довталабони зиёд аз муассисаву корхона ва идораву ташкилоти шаҳр дар он ширкат варзиданд. ғолибони номинасияи гесударозтарин Шукрона Файзуллоева қаҳрамони гузориши мо дониста шуд. дар номинатсияи ороиш ва мӯйбофии Қади мебошад Шоҳина Ғафурова, дар бахши ороиш ва мӯйбофии муосир Сабрина Тухтесинова ғолиб дониста шуданд. ғолибонро муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода табрик намуда диплом ва тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим кард. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии хабар.